запис звонок дар Android. боварӣ дорам ки ин фишкаро қариб 80% мардум ҷустуҷӯ доштанд. роҳашро пайдо кардем. видеоро лайк монед то ин ки гум нашавад. марҳамат, тамошо кунед. ин программа дар Play Market пулакӣ аст. бе пулашро шумо метавонед Telegram канали роҳнамо даромада аз он ҷо скачат кунед. пас аз установка инҷо программаро пахш кунед. дар телефон иҷозат диҳед ин кунҷро пахш карда бо рақами кадом давлат регистратсия карданӣ бошед интихоб кунед ҳамон давлатро. баъдан номери телефонатонро зада метавонед ки SMS равон кунед. диққат! код ба телефонатон баъзан бе уведомления меояд. шумо вақте код равон мекунед зуд ба SMS-и телефон дароед нигоҳ кунед ки аз номери худатон ба шумо SMS меояд ва ин кодро зада метавонед ки регистратсия кунед. аз поён ба запис дароед. принят. аз настройка ин программаро иҷозат диҳед. нигоҳ кунед ман чизое ки иҷозат медиҳам шумо ҳамаашро ҳамин тавр иҷозат диҳед. акнун аз боло ин се нуқтаро пахш карда настройка ручнойро хомӯш карда автоматически записро гиронед. баъди ин вақте занг мезанед овози шумо яъне овози шумо ва овози ки бо касе суҳбат кардан ҳастед ҳамаашро телефон запис мекунад. ин рақамҳое ки мебинед ин авиакассаи мо аст ки шумо метавонед барои харидани билетҳои самолёт ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Москва, Душанбе, Жуковский, Душанбе, санаи 20 август, соати 15:15 аст, нархаш 8100 рубл, 20 кг багаж, 10 кг шумо гарантия ва сурат дорад. акнун мо записро аз куҷо пайдо кунем? метавонед ба ин маи файли дароед, ба ин папка мегузаред. дар ин ҷо гапҳое ки шумо дар ин ҷо шумо суҳбат кардед ҳамаи записҳо дар ҳамин папка мешавад ва аз ин ҷо шумо метавонед ки записро гӯш кунед ё ин ки дар ягон ҷо передат кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.